ҷиҳати ҳамкории мо ба комиссияни марказии интихобот ва райпурсӣ аз он беҳтар буд ки ин ниҳод дар ин интихобот фаъолияти кушод ва шаффоф дошт. яъне ин навбат комиссияни марказӣ бо нозирони мо ва нозирони дигар созмонҳо фаъолияти наздик дошт. аммо ин маънои онро надорад ки комиссияи марказӣ дар тоҷикистон ба маънои олӣ фаъолият дошт. боз ҷиҳатҳое дар фаъолияти комиссия ҳаст ки беҳбудӣ мехоҳад. мо омодаем дар оянда ба хотири беҳтар кардани фазои интихоботӣ бо комиссияи марказии интихобот ва райпурсии тоҷикистон ҳамкорӣ дошта бошем. дар ин интихобот аз тарафи комиссиони марказӣ чанд дастурамале мунташир шуд, он ба мардум дастрас гардид ки ин қобили қабул аст. ба ин савол пурра ҷавоб гуфта наметавонам. ҳамзамон наметавонам бигӯям ки комиссияи марказии интихобот ва райпурсии тоҷикистон комилан озоду мустақил буд. вақте ман аз фаъолияти комиссиони марказӣ гуфтам, бештар дар мавриди шаффофияти кори онҳо ишора кардам. комиссиони марказии интихобот ва райпурсӣ дар минтақаҳо корҳои зиёдеро ба анҷом расонд. дастурҳо дода ба ҳавзаҳои интихоботӣ намоянда фиристод. бо ҳамаи номзадҳо ва шахсони боэътимодашон мулоқот доштам. савол ин ҷо ҳаст ки дар вақти мулоқот бо интихобкунандагон онҳо тавонистанд таваҷҷӯҳи мардумро ҷалб кунанд ё не. ман фикр мекунам ки натиҷаи интихобот бозгӯи талоши онҳо ҳаст. дар он гузориши миёндаврие ки мо доштем тамоми ин масоил ва ё мушкилот ҷой дошт. ҳаминро бояд гуфт ки бидуни номзади воқеӣ, бидуни мухолиф ва мусобиқаи ҷиддӣ тағйиротеро интизор будан ғайриимкон аст. вазифаи мо танҳо назорат бурда, мушоҳида кардану тавсия додан ҳаст. албатта онҳое ки аз нозирон нигаронӣ мекунанд ҳақ доранд. аммо агар ҳисоботи моро бубинед, он дар нисбат ба гузориши нозирони созмонҳои дигар сахттар аст. ин бастагӣ ба он дорад ки гузоришро кӣ баҳо медиҳад. мо ҳоло кор карда истодаем. тамоми маълумотро аз нозирони кӯтоҳмуддат ва дарозмуддат ҷамъоварӣ мекунем. фикр мекунам ки гузориши ниҳоӣ охирҳои сол дастрас мешавад. ин як раванди маъмулӣ барои тамоми кишварҳо, на танҳо барои тоҷикистон. одатан гузориши ниҳоии созмони мо баъди 8 ҳафтаи анҷоми интихобот пахш мешавад.